салом ба ҳамаи онҳое ки ин лаҳза моро тамошо дорам. Фикр дорам гармиҳои тоқатфарсои Тоҷикистон чандон шуморо азият нода истодааст ва ҳам нархи гарони сабзиам ба оши наҳор кардани бархиҳо монеа намешавад. Хулоса, дар ҳама давру замон ва рӯзу соату ҳолат хушбин бошед ва ҳама корҳоятон барор хоҳад гирифт. Акнун таксариҳоро баланд монед ки идомааш завқовар аст, зеро моро дар пеш финали Месси НЕЙМАР интизор аст. Суби барвақт 11 июл моро рақобати финалии Копа Америка интизор аст. Аргентина Бразилия. Ситораи асосии мусобиқа Лео Месси дар ҳолати идеалии варзишӣ қарор дорад ва ҳатто Кантеу Левандовскиро дар рейтинги фаворитои туби тиллоӣ дарёб кард. Неймар айнан ҳамин гуна финалро пешгӯӣ карда буд, аммо мунтахаби Бразилияро чемпион номид. Бо ин суханон на ҳама розӣ хоҳанд шуд. Бразилия дар ҳақиқат мунтахаби пурқувват аст, аммо махсус дар Копа Америка соли 2021 бозии онҳо диққатҷалбкунанда нест ва натиҷаҳои бозӣ аз маҳорати футболбозони алоҳида вобастагӣ дорад. Ана Аргентина бошад ҳамчун даста хеле хуб ба назар мерасад ва пас аз 30 соли беҷоиза будани худ мотиватсияш барои ғолиб шудан хеле калон аст. Ман маҳз ба ғалабаи Аргентина боварӣ дорам, зеро дар 1x ба он коэффициенти баланд пешниҳод мекунанд. Барои шавқовартар шудани бозӣ метавонед аз хизматрасониҳои онҳо истифода кунед. Инчунин барои ҳамаи онҳое ки мехоҳанд регистратсия кунанд хушхабар дорам. Агар дар ҷои промокод калимаи Барса тиҷиро нависед, дар аввалин пардохт ба шумо то $100 бонус медиҳанд. Ссылкаи бозӣ дар комментария. Барселона аз Педри ҷудо шуданӣ нест, аммо то ин ки вазъияти иқтисодии даста хуб нашавад, ба ӯ шартномаи хуб пешниҳод кардан амри маҳол аст. Ҳамин бепулӣ рости гап сари ҳамин мардаки Лапортаро гаранг кард. Гоҳ барои харидории Холланд пул намеёбаду, гоҳ барои тамдиди шартномаи Месси. Аммо ба ин ака фаҳмонед ки ӯ тоқа бепул нест. Гуфти бобои ғулум ин рӯзора худо мебарад. Акнун бармегардем боз ба сари мавзӯъ. Педри дар Евро ҳамаи 6 бозиро дар ҳайати Испания гузаронид ва воқеан хуб бозӣ кард. Дар Барселона тасмим доранд ки Педриро барои муддати дароз нигоҳ доранд, зеро ӯ ҳанӯз ҷавон аст ва клуб дар симои ӯ бозингари ҳамешагии ҳайати аввалияро мебинад. Педри ҳам аз ҳолати худ дар Барса розӣ буда бо Кума муносибати хуб дорад. Омадани чанд бозингари нав ба мавқеи ӯ дар даста таъсир намерасонад ва дар рӯйхати эҳтимолии фурӯхтамешудаҳо ӯ айни ҳол ҷо надорад. Аммо фикр мекунам бо расидани пешниҳоди хуб Педри ҳам метавонад фурӯхта шавад. Антуан ГРИЗМАНН ояндаи худро интихоб мекунад. Ба ҳама маълум ки Барселона дар вазъияти бади иқтисодӣ қарор дорад ва барои ин ярмаркаи фурӯши бозингаронро ташкил кардааст ки ГРИЗМАНН ҳам моли ҳамин ярмарка мебошад. Аммо ГРИЗМАНН дар ин бозор гуфти Игнат Петрович як привилегия дорад. Ӯ пешниҳоди мешударо интихоб мекунад, яъне равад ё не аз худаш ҳам вобастагӣ дорад. ГРИЗМАНН аслан аз Барса рафтанӣ нест, зеро ин ҷо ҳам пули хуб мегирад ва ҳам доим бозӣ мекунад. Аммо агар Барселона сахт аз ӯ халос шуданӣ бошад, пас бозингари фаронсавӣ фақат дар сурате меравад ки пешниҳоди ин ё он даста ба ӯ писанд гардад. Пешниҳодҳо бошанд бештар аз дастаҳои Англия мебошанд. Ду дастаи Манчестери ва Челси хони ӯ мебошанд. Пеп Гвардиола хело зиёд мехоҳад ки ӯ ба Сити биёяд, аммо бозам варианти баргашти Гриз ба Атлетико ҳаст. Кадоме аз ин дастаҳо пешниҳоди хуб кунанд, Антуан онро қабул мекунад. Дар сурати акс ӯ боз дар Барса мемонад. Аммо дар Барса будан маънои ба мушкилӣ пайдо накардани вақти зиёди бозӣ рӯбарӯ шуданро дорад, зеро Агюэро ва Депай аллакай бозингарони ҳайати асосианд. Финали Копа Америка Месси ва Неймарро рӯ ба рӯи ҳам овард. Акнун дӯстони ҷониб ва як замон ҳамдастаҳои собиқ дар Барса барои ба даст овардани ин ҷом даст ба гиребон мешаванд. Месси дар бастагӣ ба баромадан ба финал гуфтааст ки ман зиёд мехоҳам бо мунтахаб ба чизе ноил шавам ва акнун ин имконият фароҳам омадааст. Мо аз аввал барои баромадан ба финал кӯшиш кардем ва он барои мо муяссар шуд. Ин финалест ки ҳама интизораш буданд. Неймар дар навбати худ гуфтааст ки Аргентина ҳарифи сазовор аст, аммо мо ба Аргентина ғолиб хоҳем омад. Албатта чунин суханҳо ҳаргиз беҷавоб намемонанд вақте ки финал асту аз он ҷониби сангар Месси гуфтани зоти одам. Албатта Лео дар нисбати дӯсти худ ягон қабеҳият накардааст, аммо бо як нармии хос фаҳмондааст ки гуфти бачаҳои гузари мо Аргентина ҳам бачаи ҷайра нест. Воқеан моро як финали зебое бо ҷамъи ситораҳои тобноки футболи олам дар варзишгоҳи Мараканаи Рио де Жанейро дар пеш аст ва он аз ҳама беш барои худи Месси аҳамияти калон дорад. Зеро ҳамагӣ 2 рӯз пеш ӯ дар радабанди довталабони туби тиллои дигарбора сарнишин шуд ва ғолибият дар ин ҷом қариб ки ин тубро ба дасти ӯ медиҳад. Дар ҳар сурат тамошои як бозие ки аз он ҷониб Месси ва аз он ҷониб Неймар ба майдон меоянд ҷолиб хоҳад буд. охир онҳо дар бозиҳои Лигаи Чемпионҳо муқобили ҳам бозӣ карда натавонистанд. Бинеду ҳаловат баред. барои имрӯз тамом. андешаҳои худро нависед ва мондани як лайкро фаромӯш накунед. бароятон барор мехоҳам. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.